Алейкум салом, алейкум салом. Мешава, шукронаи Аллоҳ, созен, хубе шумо, бародаро? Раҳмат, Салимшо. Салому алейкум, Мубориз. Мешава, шукри Худо, созӣ, тинҷӣ, ака. Алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуллоҳ. Созӣ, ака, хубӣ? Алейкум ассалом, қабул кардам, акаҷон. Раҳмат, восточная кухня, раҳмат, раҳмат. Шумо дам пешравӣ хонам, апа. Алейкум ассалом, меша, шукри Аллоҳ, созен, хубе шумо? Гап нест, раҳмат барои классо. Раҳмат, брат. Иншоалло, навигарӣ мекунем, Худо хоҳад, як рӯз пас навигариёро сар метиҳем каналда. Алейкум ассалом, тавансид. Раҳмат, қабул кардем, сем лайка, ҳазор раҳмат. Алейкум ассалом, меша, шукри Худо, сези, тинҷӣ, Суҳроб Назаров. Чӣ ҳол дорӣ, Суҳроб? Эй, ҳамҷодаӣ? Чӣ ҳол дорем, бародаро? Ҳама каса тинҷаен ку? Кияиҷа ҳама биромадак бо чӣ? О, Салимшо, чӣ ҳол дорӣ, брат? Ҳова, братан, шкатура ба аппарат задагим дар Москва. Раҳмат, ака. Ҳамин ҳарфи ке кагӣ, рост гап, номтон нест якоандао. Раҳмат. Братан, шаво дар Тоҷикистон соати 9:30 да мекишашон баъзе шав, баъзе шав соатҳои 12 да мекишанд, шаҳр хелай. Даже бегаҳиҳо соати ҳашт, 6 ба 7 гирёнаш мекунанд, то 8 як хел вақт метаҳанд. Салимшо, чӣ ҳол дорӣ? Раҳмат, раҳмат. Раҳмат, Суроб, тааллуқ бигардонад. Чӣ ҳол дорӣ, Суроб? Насрино созай. Нахӯдак теҷе чӣ хеле, эй бача, сози, саломатиҳо хубай, мешавад, шукр, созем, тинҷему. Гап нест, рӯӣ ки видео бо хуб мешавад. Ягон видеои коркардагӣ хита бо видео кунӣ, рӯӣ кунӣ, беҳтарин мешавад, каналда мемонаш. Кароматулло Саидов, раҳмат, ака, раҳмат. Мулло Ғайров. Алейкум ассалом, созӣ, ака, хубӣ? Гап нест, ака, иншаалло, навигарӣ мекунем, Худо хоҳад. Худо тинҷӣ рабта. Иншоалло, бо дастгирии шумо, дӯстон, навигарӣ пешкаши шумо мегардонем, Худо хоҳад, намурем, зинда бошем, иншоалло, пеша дар навигариҳо хеле. Братан, ман нав эфир сар додам, ба Худо, калита чӣ хел метӣ, манам намедонам, рости гап, фаҳмидан дар кора мира. М перетинак. Камтар связь ма стай, бачако, бахшиш. Номерои ватсап ма бигӣ, ҳам хел битум нафаҳмидам. Хум ку, нигаҳ ки, калитат метум, туғрӣ мегира. Нахтак теҷа, агар биромад калид, мара кӯя овоз кӣ. Ҳанам ёша мара камкам фаҳмонем. Ростига, ман нав эфир дуромадистам, эфири ман нав ҳушид. Баромад калид, ҳа? Гап нест, Нахтак теҷа, ҳазор раҳмат. Ба худо, номта медонам, акаоне ки биромада боша, раҳмат. Алайкум салом. Бачаҳако, ҳами Нахтак теҷаи ссылка и каналша мондагиай, ҳамира ҳама каса медароем, по-братски дастгирӣ мекунем. Ҳамаи мо бо дастгирии якдигар пеш мерем. Ба як даст холӣ овоз намебирояд ку, братано. Сообщество монам? Чӣ хел сообщество ш монам, брат? Бачаҳако, кадомит канал дорен, ссылка и каналтона монен. Иншаалло, бачаҳако медоранд, дастгирӣ мекунанд. Ҳамаи мо бо дастгирии якдигармон пеш мерем. Саймурод Одинаев, братан, квадрат қатъӣ намезанам. Галмонира як хонара 400 сомон мезанам, ака. Ҳамаи маҳсулотош, мақсад, ай хидм дар ҳамин территорияҳои Фархор. Агар ай Фархор берун бошам, суми роҳпулӣ ман мегирам, тамом, братан. Ҳей, гап нест, Нахтак теҷаи, ҳазор раҳмат. Гап нест, нафаҳмидам, ба худо, гап нест. Бародаро, ҳамин Нахтак теҷаро медонем, ссылка ша подписаться мекунем, по-братски якдигармона дастгирӣ кунем, бо беҳтарин мешавад. Раҳмат, Салимшоҳ, раҳмат, гап надорам, ба худо. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон, бачако. Хона камтар хунука, пешкам кунам, ки ба худо ях кам. Ноҳияи Ҳамадонӣ чӣ? Ҳамадонӣ да кор кардагим, акаво, не ки Душанбе Плаза. Салому алайкум, акаҷон Аятулло. Короче, бурча, братан, дар Тоҷикистон вообще назадам, рости гапа, не ки мезанам, задан метавонам брусчатка, проблема нестай. Бо нархша мепурсам, чақчақ мекунем, акаҷон. Рост гап, дар Тоҷикистон оли ина 2 сол шид, ма брусчатка задагӣ нестам. Қариб 2 сол мешавад, дар ҳамин Тоҷикистонам брусчатка назадам, рости гапа мегӯм. Баъд квадрат чам намедонам чанд сумай. Бачако, ҳама биромад рафтак чи? Се кас мон каналда. Нахтак теҷа, ҳаминҷода боши, агар ҳами сообщество и ма дар чанд қа просмотр ё ки соат гирён мешида боша? Саймурод Одинаев, гап нест, брат, ба худо, гап надорам, ҳазор раҳмат. Оятулло Саидов, гап нест, акаҷон, ҳазор раҳмат, ба худо, зинда бошед. Иншоалло, мо бо дастгирии шумо пеш мерем, бародаро. Ҳазор раҳмат калом, ба худо, Оятулло. Ватсапам Салимшоҳ 901 10 18 14, бинависон номерои ватсапам. Ватсап ба ҳамин номеро, любой видеом да бидиро, номерои ватсап мондагия 901 10 18 14. Фаҳмо, монетизатсияра медонам, 4000 соат да ин ҳами сообщество рафтан, 1000 подписчик шава, гирён мешава. Сообществои ма гирён нашид, ба ҳамин хотир пурсидем, ки чанд қадар ва чӣ хел гирён мешава, мешавафтам бифаҳмам. Гап нест, акай Бахтиёр, гап нест, ҳазор раҳмат, миннатдорум, ба худо, ай ҳаман миннатдорум, бародаро, барои дастгиритон. Мо дар як рӯз ҳазора гузаштем, ба худо, ҳазор раҳмати калон. Аввал миннатдории худам ба акай Раҳим баён мекунам ва баъдан ба кулли подписчикош. Ба худо, гаптон надорам. Ҳамун мужик гуфта, ки дар подписчикои ма иншоалло дастгирит мекунад, гапиш 100% будай, ба худо. Ай ҳамат миннатдорум, бародаро, ҳазор раҳмати калон. Алайкум салом, Бахтиёр. Ҳазор раҳмат, Бахтиёр, зинда бошӣ. 500 соата сообщество ҳуй мешава. Значит, ма 500 соат надорам. Ма я 3 моҳ, 4 моҳ шид канал ҳуй кунем. Акван ма хеле шид ҳуй кунӣ шава, видео партои канал я 3-4 моҳ шид. Иншоалло, ососам мешава, ин бачаҳо дастгирӣ кунанд, беҳтарин мешавад. Зинда бошӣ, ака Саидмурод Одинаев, зинда бошӣ, ака. Ба худо, ҳазор раҳмат барои дастгиритон, братон. Нахтак теҷа, ман чӣ хел кунам время, ами время ма чӣ хел ҷамъ кунам, 500 соат шава барои сообщество ҳуй шидан, видеома сообщество кунам. Видеои нав дорем, иншаалло, видеои нави дар нав тез тез мепартом айҷаистам. Салимшо, мо ҳамиҷодаем, гаптон надорам. Бачаҳко, чӣ саволе дорен, марҳамат, бипурсен нашуди стройка ва ҳамин Ахтак теҷера по-братски, бачаҳко, я дастгирӣ мекунем. Ҳамин акада медорем, подписаться мекунем. О, Нахтак теҷи, соат дар кор май, дар кор май, бояд 500 соат кунем, як сообществоам гирён шава. Сулаймон Одинаев, гап нест, ҳазор раҳмат, брат. Гап надорум, брато, ба худо, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ман Фархорам, Бахтиёр, акай Бахтиёр, ман Фархорам, Бахтиёр Теҷике. Гап нест, ватсап да овозит мекунам, ака, иншоалло, баъд эфир менависонмад. Али, алайкум ассалом, Али, Али. Лак, братан, медонӣ чанд сум месар? Лак а 110 сум сар мешавад, брат, то 160 сомона, зависит аз сателли килош мекунад. Баъд лаки масляный қиматтара, чем ай лаки декоративка. Иншаалло, иншаалло, худо бузурга, иншаалло. Аввал худованд худаши, иншаалло, бо дастгирии шумо канали мо ҳам як результат метаҳад. Братан, квадрати фигура, короче, покиза ремонтш қати 70 сомон. Ба хотири подписчикома, ба худо, 70 сомон барои подписчико гуфтесам. А и так 80-90 задесам, барои подписчико 70 сомон фигураро мезанам, шпаклёвка, ранг фарқ надорам, манта, галогена, шланга, ҳамаш қати 70 сомонӣ, брат. Иншаалло, боварӣ дорем, Суроб, иншаалло, боварӣ дорем, ай подписчикҳо дастгирӣ мекунанд, худо хоҳад. Ҳамаша оста оста мешавад, яке ябора. Мусалмон теҷике, ҳазор раҳмат барои лайкат, ҳазор раҳмат. Иншаалло, дилмонда нестем, иншаалло. Ҳамин подписчикҳоро дидам, ба худо, нахеле вообще дилмондагӣ покиза ай байн рафт. Як подписчикҳо нахест, канал сес буд вазъияташ. Дилам рӯз ба канал монда буд, уже дилам ҷӯш зад, видео мекунам дигар, тез тез видео мепартом. Раҳмат, Бахтиёр, ҳазор раҳмат. Иншаалло, видеои бо аида беҳтар шам мекунем, иншаалло. Хуршед Назаров, иншаалло, навигарӣ мекунем, ака, ба пеш мерем. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Гап нест, подписчикои ман, кадоми чӣ намуд ремонти дорӣ, ай номи ҳамин подписчикои бошӣ, занг биза, ай номи ҳамин канал, иншаалло, бо шумо да скидка ай, барои шумо скидкаи конкретный, бародаро. Бародар, стенаи кирпич квадраташ, короче, угол агар бизанем, погони метрай, квадрат бизанем, квадраташ 45 сомонияй. Кирпич даруни хона, внутри, яна штукатурам ҳамун 45 сомонай, брат. Штукатур, цокольный кирпич бизанӣ вокруги бетона, қаи чор угли хона, погони метр ҳисоб мехӯрад. Агар танаи хонаро бизанӣ, мақсаду квадрат ҳисоб мехӯрад, 45 сомон, ана погони метр 30 сомонай, брат. Бетона қатъи угли девол бизанӣ, 30 сомон. Бародаро, ҳама касаем нахтак тежера медроем, ссылкаша як дастгириш мекунем. Як панҷ шаш кас бидроем, ҳаминҷа ҳафт нафарем, як подписаться кунем, бо беҳтарин мешавад. Пирумшо Исмоилзода, гап нест, братан, ҳазор раҳмат, ба худо, миннатдорам ай ҳамат, ҳазор раҳмати калом. Ҳар гоҳе, ба худо, канал намедорам, подписчикҳо хестиса, просмотр хестиса, ганда хурсанд мешавам. Ба номи худо, як гуфти гапҳо, дами мурдара зинда кен, бачако, ҳамат ҳазор раҳмат, ба худо, миннатдорам ай ҳамат. Раҳмат, ака, барои лайка, раҳмат, ҳазор раҳмат. Ҳам лайки главныйра даромадагӣ бидроем, бимонем, бо беҳтарин мешавад. Ака, квадрати дождик 25 сомонай, агар подписчики худм боши, ай мақсад 20 сомон барои худат, ака. Гап нест, ай нахтактеже, ай ҳамаи шумоам Аллоҳ розӣ боша, ҳамата Худованд дар паноҳи худаш нигаҳ дорад. Бисёри подписчикҳо дар ғарибиянд, ман худам дар Москва будам, вазъияти ғариборо медонам. Бачаҳако, Худованд нигаҳтон бидорад ва медонам, ҳозир хунука Москва, камта уже хунукӣ сар кард конкретно, шумодам кор қинай. Зинда бошем, бачаҳои ғариб, ки ҷойда бошем, Худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳеҷ гап нест, Саидмуродов Наев, гап нест, ҳазор раҳмат, нахтак да подписаться кай, ба худо, гап надорам, ака, ҳазор раҳмати калон. Кадоме та канали ма подписатьсяш мекунед, комментария да бинависонед, ки номи канали Сафархон ТВ. Ба худо, гаптон надорам, ҳазор раҳмат. Бахтиёр Насриддинов, тудам гап надорам, акаҷон, ҳазор раҳмати калон, ба худо, ҳамат миннатдорам. Нахтак теҷа, ина подписчикҳоро бигида, подписчик. Гап нест, Бахтиёр, дар Ватсап бинависон, иншаалло, подписчики канали бо қатъи муомилаи соз мекунем, скидкаам дорад барои подписчикҳо. Ман акай Раима гуфтам, ки фарқ надорад, ай канали тай ё ай канали май, мақсад подписчикои канали ҳардумон боша, занг бизанад, скидка дорад. Ҳамин қари гуфти гапҳо, на мада жалко шава, на уда, чтоб ягон чи мадам бимонам, ман мақсад зиндагима пеш барам, удам вазини бад нағалта. Ба ҳамин хотир ҳаматонда скидка дорад, бародаро. Бачако, ҳама каса рост мега Бахтиёр. Ҳама каса я лайк мемонем, лайки главныйра кадоме медора, лайки главныйра бимонем, ба худо. Алайкум ассалом. Номером 901 10 18 14, Усмон. 901 10 18 14. Бо дар любой видеом номеромам ҳаст. Яка метавонӣ канал да бидорӣ, ай видеоам номерома бугирӣ. Гап нест, Саймурод. Гап нест, яка, ба худо, ай ҳама миннатдорам. Ҳазор раҳмат калон барои дастгиритон. Уже 32 лайк шинем, ҳазор раҳмат. Иншоалло, ҳамин эфири мо 100 лайка ба қабл мекунад. Бачако, агар имконият шуда боша, ҳамин эфира имотонда ё ватсаптонда поделиться кунем, бо хубтар мешава. Ягон каси дигаам бидора, бо беҳтарин мешава. Салому алайкум, бародар. Алайкум ассалом, мешава, шукронаи худо, созен, хубен шумо, саломатиётон хуб, яка? Вақт шувандаам. 10 нафар, 31 лайк, 33 лайк. То ки ҷо шинем, ко ҳамиҷодаен, чахчах кунем, бачаҳо. Бахтиёр, ватсапи мада ҳатман бинависон, чахчах мекунем. Ватсапда бинависон, нашуд нарх наво, бо чахчах мекунем. Ҳей, гап дод, гап нест, ҳазор раҳмати калон, ба худо, ака, ягон хизматам мекунем, иншаалло. Хизмати ай дистмон омодагиро мекунем барои ҳамат, ба номи худо. Ба ҳамин гуфти гапҳо, ба дастгирии шумо мо ба похесем. Видеои нави дар нав ба хотири шумо мекунем, бародаро. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Умарҷон, комментариҳоро хондестам, акаҷон. Ҳозир ман дар эфирам, канал даромада наметавонам, ай видеои дигаам мақсад бихонам. Ай эфир баромадам, ҳамаи комментариям мехонам, ҷавоб метум, ака. Ман ҳамаи комментариҳома ҷавоб додистам, ҳамаша. Ман шав то соати сеюнима, ба худо, хоб накардам, фақат комментарий ответ додам, подписчикора миннатдорӣ кардам. Связь ман камтар систай, бахшиш, бачако. Гап нест, Усмон, дар ватсап бинависон, иншаалло, ки чахчақ мекунем бо нашоти нарх наво. Тоғрӣ мегӯем. Салому алайкум, додар. Созӣ, додар, хубӣ, ҳамиҷода ку будро, додарҷон, ягон овоз сабабро чахчақ қатимон ҳақиқати, бародаро. Ҳазор раҳмат, Хушмаҳмад, ҳазор раҳмат ба хотири лайкат, раҳмат, бародар. Иншаалло, иншоалло, ҳазор раҳмат, акай Бахтиёр, ҳазор раҳмат, ба худо, миннатдорум ай дастгиритон. Барои дастгиритон ҳазор раҳмат калон. Алайкум ассалом, созӣ, ака. Рост мегӯям, ака, лайк сума намехоҳам, лайкҳои бесумтона, бачако, ҳама каса межиқем. Ман Фархорум, Вахш Ваҳдат, ман Фархорум, акаҷон. Ҳазор раҳмат, Усмон, ҳазор раҳмат. Ҳамаи шумода муваффақият хоҳонам, ҳаматонда, бародаро. Ҳамат ба орзутон бирасен, чӣ мақсаде, чӣ плане дорен, худованд ҳаматона ба орзуотон бирасонад. Ай ҳамат миннатдорам барои дастгиритон, бародаро. Сон тигро. Иншаалло, худо хоҳад, видеои нави дар нав пешкаши шумо мекунем, бародаро. Хела планҳо, хела рисункҳо, ай худо хоҳад, як се чор рӯз пас, насиб боша, навор мекунам, канал дар пешкаши шумо мегардонам, бародаро. Ай, биги дега, гап нест, ака. Зинда бошем, ба худо. 12 нафар дар эфираи ҳозир. Ҳамаш дастгирӣ дора, ҳама миннатдорум, ҳазор раҳмати калон. Арипов Толибҷон, хуш омадӣ, ҳазор раҳмати калон барои лайкот. Бахтиёр Насриддинов, ссылка мондагӣ, акаи, ссылкаи каналтонай. Агар ссылка канал боша, марҳамат, ҳама каса медорем, дастгирӣ мекунем, бародаро. Усмон, Усмон, иншаалло, ака, пага худо хоҳад намбарем, зинда бошем. Як рисункаи девонаи дига дорум барои угли хона, даруни хонара, барои угли стенара. Рисункаи беҳтаринай. Насиб, худо хоҳад, пага навор мекунем, пешкаши шумо мегардонаш, бародаро. Раҳмат, акаҷон, ман ҳама вақт дар ҳаққи ғариббачаҳако дуо мекунам. Худованд ғариборо ҳамаша нигаҳбон боша. Ман худам ғарибӣ да будам, медонам дарди ғарибора. Зинда бошем, бачаҳакои ғариб. Ҳар ки ҷое бошем, худованд нигаҳбонтон боша. Қутбиддин Шарипов. Ман ай Фархорам, акаҷон. Ай Фархор, ай коммунизм. Хушмаҳмад Каримов, дар ғарибӣ бошӣ, беҳтарин, бародар, худованд қувватат бита. Медонам, ғарибӣ қинай, ба номи худо. Дар пеши зану фарзанду падару модар дурӣ, дар мулки мардум. Ба худо, гаптон надорам. Манам худам 5 сол Москва да будам, азоби Москваро кашидагиам. Медонам, азоби Москва чия, ба худо. Худованд қувватон та, гаптон надорам, бачакои ғариб. Ба ваҳдата меом, акаҷон, ина пага, худо хоҳад, сир гулпартоӣ мерам, эфир сар метам пага. Э, не, рӯзи шанбе, пага ҷамъа, рӯзи шанбе гулпартоӣ мерам, насиб боша, гулпартоиро эфир сар метам, тамошо кунем, бародаро, чӣ хел гула мезанӣ. Иншаалло, гулпартоиро эфир мекунам. Федя, Федя, кадом ҷавоб, акаҷон, кадом ответ надодам, ба номи худо, айдина то ҳозира 1300 одам мада нависонда, ба худо, ака, бахшиш, агар ягон сообщение ответ надода бошам, дар имо, ватсап, ба номи худо, рагон задагим, акаҷон. Агар ягон савол дода бошӣ, ҷавоб ногирифта бошӣ, ака, як борга ватсап да бинависон, бахшиш. Ватсап ё имо ё комментарияда. Гап несте, Усмон, ҳазор раҳмати калон, гап надорам. Рост мегӯй, вахш вадат, ба номи худо, рост мегӯй, ака, як хидм тоқаям. Рост гап, як шогирд доштам, заочно мехонад, дарса рафт, хидм тоқа мондагим, успеть намекунем корора, ба худо. Иншоалло, мегирем шогирд. Ака Рустам, хуш омадӣ, акаҷон, ба худо, нав эфир дар сари кор доштам, иншаалло, медорам, хабарат мегирам, ака. Раҳмат, акаи Рустам, зинда бошӣ, ака. Ҳова, акаҷон, Ваҳдат миём, проблема нест, ака, ина пага сирк шаҳр мерам, сирк гулпартоӣ мерам, ака. Муҳаммад Каримов, миём ба ваъдата, чӣ ба не, ака, сухан ки ба любой ҷора миём. 39-ум лайка кӣ мезада боша? Рост мегӯй, ака, 39-ума кӣ мезада боша? Калита додам, ака Рустам, зинда боша. Алейкум ассалом, сози, ака, хуби, саломатиҳо ҳама хубай. Наиҷа секретҳои устогӣ, ака, наим сили канал тароӣ ка. Бачаҳо, ҳама каса ҳами канали Рустам да медороем, подписаться мекунем, по-братски я дастгирӣ мекунем. Ина секретҳои устогӣ, ҳозир ссылка шароӣ мекунам, секретҳои устогиро медороем, бачаҳо, ҳамиам Ҳамкори май, гуфти гапҳо, ҳамкасбай. Абделкай дуруни хона ремонт мекунам, беҳтарин видеоҳо дораи, бо канала барвақта рӯй кардагиай. Ҳам дар круги худмонай, ҳам устодай, бигем, ҳам мешава. Ҳама каса медорем, ҳам секретҳои устогиро дастгирӣ мекунем, бародаро. Ака Наим, ҳамун ссылкаи канал тарроҳӣ ки, бо беҳтарин мешава. Гап нест, акаҷон, сообществоаш мекунем, проблема нест, ака, иншаалло. Лайк бисмой, ҳама каса, бародарон, медорем, як лайк шапак мекунем. Эфири мо иншолло ки 100 лайк мегирам, иншоалло. Наза одам шид, иншолло ки 100 лайк мегирам, бародарон. Ҳама каса, ҳами акай Рустама қатъи секретҳои устогӣ, аканаям қатъи як медорем, хабар мегирем, бародарон. Як медорем, подписаться мекунем. Кадомин медорем, бачаҳако, подписаться мекунем, дар комментарияш обязательно бинависонед ай номи канали Сафархон ТВ, бо беҳтарин мешава, бародарон. Ина канали акай Рустам канали тарбиявӣ будай. Ҳама каса медорем, бародаро, дастгириш мекунем. 43 лайк мондам. Э, беҳтарин, ҳазор омад, акай Бахтиёр, ҳазор омад, бародар, гап надорам. Алайкум ассалом, ҳазор омад, ака, ҳазор омад. Бачакҳои Восе, зинда бошен. Я панҷшаш ҳамкурсаи Восе дорам. Гап нестай. Секретҳои устогӣ дар кадоми подписаться мекунем, обязательно дар комментария бинависонем, ки ай номи канали Сафархон ТВ, бо беҳтарин мешава, бародар. Ҳазор раҳмат барои подписаться кардагиит. Ба як даст ҳеҷ вақт овоз намебирояд. Ҳама каса дастгири якдигар бошем, бо беҳтарин мешавад. Восе ба пеш. Саидмурод, ай Восеи худат чӣ, братан? Алайкум ассалом, сози, ака, хубӣ, саломатиҳо хубай? Раҳмат, ака, иншаалло, пешравиҳо гаҷаиси мешавад, худо хоҳад. Раҷабалӣ н, салому алайкум. Секретари устогӣ салом додаисай, акай Рустам. Мешавад, шукронаи Аллоҳ. Чӣ ҳол дорӣ, ришаки, саломатиҳо хубай? Номи номи аккаунтат ҳам хел мондагиа, рост гап, номта намедонам, акаҷон, бахшиша. Гап нест, ака, ватсап да бинависон, обязательно чақчақ мекунем, проблема нест, акаҷон. Туғри, акаҷон, ключ бепулай. Муҳаммадсафар, я бачасозӣ, тинҷӣ, саломатиҳо ҳама хуба? Иншаалло, якҷоя кор мекунем, видео мекунем, худам реклама мекунам, проблема нест, акаҷон, иншаалло, мекунем. Ҳеҷ гап надорам. Ҳазор раҳмат, тамошо дошта бошӣ. Ҳам лайки главный ра бо бимон, бо беҳтарин мешавад. 45-ум одам худача. Номам Дилшод, ака. Э, беҳтарин, зинда бошӣ, ака Дилшод. Ҳаминҷа 10 нафарем, бачаҳако. Ай ҳамат хоҳиш мекунам, ҳамин канали акаи Рустаму секретҳои устогӣ медороен, по-братски бидорен, я дастгирӣ кунем, бо беҳтарин мешавад, подписаться кунен. Корҳои зур дорад секретҳои устогӣ. Ҳама акаи Рустам каналаш дар мавзӯи тарбиявӣ будай, бидороем, бо беҳтарин мешавад. Зинда бошӣ, Дилшод. Салому алайкум, сози, хуби? Алайкум ассалом. Мешавад, шукронаи Аллоҳ, сози, тинҷӣ, ака, худо, саломатиёт хубай? Мешавад, шукр, мо соз, дар ҳамин бехи компютер шиштем, майда майда видео монтаж карда. Иншаалло, ака Наим, медоранд, хабарат мегиранд, секретҳои устогӣ. Иншаалло медароянд, хабар мегиранд. Якам рисункҳову корборои гизала дора, бидорен як тамошо кунен. И бо барвақта канала ҳуй кагай наворои беҳтарин дора, наворош бисёрай. Бидорен як дастгирӣ кунен секретҳои устогира қатъи акай Рустам ҳар диам ё ҳамиҷа канал доштаям. Акай Рустам ина Саямурод подписаться кадай ай номи канали ма ина ака ай тани худат ман миннатдории худма баён мекунам ба ҳамин подписчикҳо. Ҳазор раҳмат калом ба худо ба хотири дастгиритон. Алайкум ассалом акаҷон, дер накардем, мо ба ҳазурем. Хуш омадӣ акай, бари боло бигзар. Фархунда, мебахшӣ апаҷон, номтон нохонда. Фархунда Наимзода. Не, дер накарди апаҷон, гап зако. Э, беҳтарин подписка ка боши, ништяк бачи. Не, акай Дилшодам канал дошта бародаро, ҳама каса медонем, амирам дастгирӣ мекунем. Секретҳо ака қадди ма подписчик дорӣ. Секретҳои устогӣ акай Наим ҳамҷавод боши, на акай Дилшод подписаться кадай, обязательно бидоро подписаться кида. Худованд баракат. Раҳмат акаҷон, раҳмат. Ҳазор раҳмат, 46-ум лайк ай худат боша. Иншаалло канал дошта бошӣ, медорам, обязательно хабарат мегирам. Иҷа ҳамин се одам канал дошта бачаҳако. Ҳашт нафарем, ҳамун ҳашт кас подписаться карда боша, беҳтарин мешавад. Ҳамин акай Дилшода, акай Рустам да баъд секретҳои устогида бидорем, подписаться кунем, бо беҳтарин мешавад. Зинда бошӣ ака. Мо ҳам бо дастгирии акай Раҳим гуфти гапҳо соҳиби иқа подписчик шидем, пешравӣ кунем. Гуфти акай Раҳим ҳеҷ вақт ба як даст овоз намебирояд. Иншаалло ҳама каса мо якҷоя шем, пешравиам мешавад, дастгириам хуб мешавад. Акаҷон, ҳеҷ хизмат накард, фақат саломатӣ хоҳонам ба ҳар яки шумо. Ҳамин зинда бошен, соқ саломат бошен, барсаем ада ҳамин қадар. Ҳар ки ҷое бошен, зиндаву соқ саломат бошен. Секретҳои устогӣ секретҳои устогӣ ина акай Рустам обуна шида буда. Гап нест акаҷон, сабши савака беҳтарин мешавад акай Дилшод. Акаҷон, бояд ҳамаи мо хоксор бошем, хушмуомила бошем. Дар ин дунё ҳам кори хуб мемонад, баъд не акаҷон. Чор кас монем бачаҳако, ки ҷо шани халқ ҳама баромад чие? Фархунда, ассалому алайкум. Се одамон ку, и халқ ҳама зайни таи чӣ? Ду кас буд. Се кас шид, бо як кас дига добавить шид. Ҳо ака, тела мерам. Як эфир кади баромад, ҳозир подписаться мекунем, эфири да обязательно медором. Ҳей, зинда бошӣ, худо дигар ёхи, эй беҳтарин одами худат. Фархунда, Рустам, алайкум салом. Ман наметавонам. Наметавонам. Иншолло 50 лайк шид, иншолло подписчик оли нимаш бехабара эфир. Медорян, иншолло 100 лайк мешавам эфири ма. Бо дастгирии подписчик о ина панҷ кас шид. Иншоалло ки ҳамашон медорян, дастгирӣ мекунанд. Ача, шаш кас шидем. Хесесем, иншоалло одам дабаи чидесай. Агар имконият боша, ҳамин эфири моро поделиться кунем, бо беҳтарин мешавад. Панҷ нафар, шаш нафар шидак. Салом алейкум, вассалом. Саломату Мурод. Акаи, светои Тоҷикистона медонед, чӣ хели свет? Ин светҳомо хира, ина галоген қатъи лампочка заги хира, қувва паста. Э, ҳазор раҳмат, Фархунда, ҳазор раҳмат калон. Ҳам лайки главный рамонем, бо беҳтарин мешавем. Бачакҳои навдаромадагӣ. Тоҷикбача, алейкум ассалом, сози бародар, хубӣ? Хуш омадӣ, биё. Фавик теҷе, алейкум ассалом, созӣ ака, биё ко. Бародаро, ина калита бигирен, айбари боло бигзарен, чақчақ кунем. Бипурс, акаҷон, чӣ саволе дорӣ, бипурс, ҳаминҷо одаем, саволи худа ҷавоб метавон, любой саволта. Лайка биҷиқи, бо беҳтарин мешава. Ҳамин одамои навдаромадагӣ лайка биҷиқен, иншолло 100 лайк мешава. 55 шаши, 45 дигаш монд. Бародарон, ҳама касая дастгирӣ мекунем. Рамазон Аминов, алейкум ассалом, созӣ, хубӣ, брат? Ҳамин акаи Рустам ссылка монда, бачаҳои навдаромадагӣ ҳама каса медорем, я дастгирӣ мекунем. Қатъи акаи Наим, акаи Дилшод, ҳамин се кас канал доранд, ссылка мондаям. Насим теҷе, ҳазор раҳмат барои 56-ум лайкат, ҳазор раҳмат калон. Ҳазор раҳмат, тоҷикбача Файрод, ки иншолло подписчик ода скидка дора. Иншаалло ремонти ба чени дилат мекунем. Номером ака 901 10 18 14, имо, ватсап ҳамаш ҳастай. Бо любой видео канал ма бидоро, тамошо ка, номеромам дар ҳамон ҷо ҳастай, метавонӣ номерора бигирӣ. 58-ум лайк, тоҷикбача, ҳазор раҳмат ба хотири лайкотон, ҳазор раҳмат ба хотири дастгиритон, бародаро, зинда бошем. Ова номерои хидмай, тоҷикбача, 901 10 18 14 номерои хидмай. Бешта ками аст. Ай! Одами пеши мо сир мекунам, мегирав, акай Наим, додармай. Ҳазор раҳмат, тоҷикбача, зинда бошӣ. Номта намедонам, ака, бо хафа нашая, ҳамо аккаунта хондесам. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Ҳамаи бо дастгирии ҳамаи шумо мо пеш мерем, бародаро, гапто надорем. 61 лайк шид. Рост мегӯ, лайки худ ба баракат буда. Ина 61 ташинем, иншаалло ки бо результат мешавад. Рустам, брати Шакира, айпод гир, ида под кун. Э, не, додар ман инҷа пас пас хондеса эфира. Э, ҳазор раҳмат, 62-юм лайк, гап неста. Инамиҷа Топ Музик ссылка мондагия, бародаро, бидорен, подписаться кунем. Андалеб Шарипов, Андалеб, шута шинос метови, ай фамилията, ай Фархором. Май Фархорум, бачако. Маҳмад Юсуф, зинда боши, акаҷон. Номи беҳтарин, беҳтарин. Ай Қурғон бошай ҳози дар Тоҷикистон ё ки дар Қурғони ки ҷодаи, бародаро? А, Дилшод, худати беҳтарин, ака Дилшод. Канали хитай Топ Музик, канали акай Дилшод буда, ссылка ш мондагӣ. Бачако, ҳама каса медорем, по-братски я дастгирӣ мекунем. Акай Рустам, акай Дилшода, секретои устогира. 13 нафарем, 13 подписчик шава, бо беҳтаринай. Ма ба худо 5-10 подписчик доштам, ҳар рӯз якта зиёд мешид, ганда хурсанд мешидам. Ҳамун рӯз дар назарам гӯшбирён хӯрдагиам. Не, ками як рӯз пеш бо подписчик ҳо хесан, уже дигар шашлик намегзара. Андалеб Шарифов, Андалеб сағирача, сози, тинчи, ҳамҷодаи камкам дуро дастгирӣ кард. Ава, 11 г будам, ай 11 а омадам, дар мактаби коммунизм 11 г шидам. Дар Москва зинда бошӣ, Худованд нигаҳбонат боша. Бачакои ғариб, тоҷикбача, худат Москва дабдай бо. Зинда бошӣ, тоҷикбача, гапто надорум, ба худо. Бародарон, ҳамин се кас канал дошта, ҳамин эфирда бидорен, по-братски я дастгириш кунен, беҳтарин мешавад. Кадоме дар канали ман медоред, обязательно комментария шда бинависонем, бо беҳтарин мешавад. Иншаалло, до фига эфирма рӯбарӯ мекунам. Худо хоҳад, пага шаҳр мерам, я телефони нав мехарам. Насиб боша, эфира рӯбарӯ сар метам. Баъд яда рисунка дорам, дар эфир ҳамон рисунка ҳоро мезанам. Насиб боша, рӯзи якшанбе шаваш эфир рӯбарӯ мешавад, бачаҳако. Баъд се-чор рисунка дорам, ҳамон рисунка ҳоро мезанам, бинен, ёд бигирем вақтона, бародаро. Гап нест, Андале Шарифов, лайки садум абуҷиқ. Неки эфир намбуро, ҳаминҷа ждать кар. Гап нест, тоҷикбача, миннатдорам. Бояд ҳамаи мо дастёнӣ бошем, ҳама каса дастгирӣ кунем якдигарра, бо беҳтарин мешавад. Ҳамаи мо, ба худо, ҳеҷ кас худаш тоқа ба худаш пеш намерафтай. Ягон вақт худа тоқа ба худам гуфтам пеш намерай. Ҳама каса бо якҷояшем дигай. Як даста ду даст хубай. Ҳазор раҳмат, акаҷон. Як телефон доштем, рӯзгап экран шикаст, бисёри баъд афгор шидагия. Гуфтам, як подписчик о сатуши бихеза, баъд ягон телефони нормалӣ, баъд ба ҳамин компютерчара як микрофони дига мегирам. Худо хоҳад, видеои нави дар нав, конкретно ба качество и гизала монтаж мекунам, пешкаши шумо мегардонам. Бачако, ҳазор раҳмат. Тоҷикбачаам қам мегӯй, гап надорам, худо, ҳазор раҳмат. Иншаалло, ба пеш мерем, бародарон, нагарӣ мекунем. Рост мегӯй, панҷ панҷа як хел нест. Тоҷикбача, Маҳмад Юсуф ном доштем, братан, бахшиш. Салом алейкум, вассалом алейкум, вассалом. Бачакои Фархор, созен, тинҷен? Айноми бачакои Фархор, ҳама каса зинда бошен. Рустам. Се нафар обуна шид. Иншолло, дар ин эфир се нафар обуна шид, эфири дигари дар, худо хоҳад, мо бисёртарак обуна мешавам. Бачакҳои ҳамҷа будагӣ, ҳамин акаи Рустамда қати секретҳои устогӣ ва Дилшода бадарем, по-братски як дастгирӣ кунем, подписаться кунем. Ҳазор раҳмат, тоҷикбача, зинда бошӣ, ба худо, гапто надорам. Ана хе подписчики конкретно хушмуомила қатид боша, бо қатишон ҳамсӯҳбат мешавад, кайф мекунӣ, ба номи худо. Хайри Мирзоев, алайкум ассалом. Шукронаи Аллоҳ, сози хубӣ, ака, саломатиҳои худат хубай? Ман дар Фархорам, ака, дар Фархор зиндагӣ мекунам, дар қишлоқ Коммунизм, пеши Шанбебозор. 67 лайк шид, бачако. Иншаалло, ки сада вақаф мекунем. Акай Наим, зинда бошӣ. Худман ба худо гриппам, мазам хеле шид нест. Ами оби хунук хӯрда будам, камкам хуфа зесам, бинёам маҳкам шидай. Шай биза, ягон терафлю, ягон исусу биза, иншолло соз мешавай. Гап надорам, тоҷикбача, зинда бошӣ, ба номи худо, гап надорам. Гапҳои беҳтарин зади сай. Зинда бошӣ, братан. Не, братҷон, Ламан ай мо дур нестай, Ламан қарибтарай. Ба района мо да 7 сум, 10 сума раҳам хеле ай. Короче, где-то ам 10-15 сомон меғалта. Ламан қарибай. Ай Ламанам хеш дорум, брат. Амам амун Ламанда зиндагӣ мекунад. Ҳазор раҳмат, Рамазон Аминов. Зинда бошем, бачакҳои Киров. Ман дар Киров кор кардагием, се-чор хонаро гил задам, ба худо. Ака, бачакҳоша ку намедонам, ами мардумашда гап надорам, хушмуомила, гаптон надорам, ба номи худо. Беҳтарин одаманд халқи Киров. Салому алайкум. Алайкум вассалом, Алиҷон. Хуш омадӣ, ключа бигир, бари боло бигзар, братан. Рост мегӯ, брат, иҷа ҷои марғон нест, ҷои мужикҳое. Гап 100% ҷон дора, братан. Мужик мужика мефаҳма ҳама вақт. Рамазон Аминов, зинда бошӣ, бачаки кулбеш, зинда бошӣ. Худованд ҳамата нигаҳбон боша, подписчикҳо, бачакҳои ғариб, ҳамата худо худаш дар паноҳаш нигаҳ дора. Ҳар рӯз закони нав бировардесанд, ҳар рӯз проблемаи нави дар нав кесанд. Паати калазардорро намефаҳмӣ. Алайкум вассалом, мешавад, шукронаи Аллоҳ, сози тенҷи, ака, худат. Ман ай Фархорам, ака, ай Камнизам. Рост мега, братано, ҳама касаи одамои навдаромадагӣ лайки ҳами главныйра монем, беҳтарин мешавад. Ҳама каса лайк монем. Алайкум вассалом, сози, ака, хубӣ? Гап нест, акаҷон, ҳазор раҳмат, Алиҷон, зинда бошӣ, ака. Беҳтарин ай Худованд соқ саломат ба Тоҷикистона, ба пеши падару модарро бирасӣ. Биё, братан, уже хунук шид Москва, бием, ба худо, агар шароитон бошад, биёен Тоҷикистон, дам бигирен, не. Не, апай Фархунда, наёмадаму, яда клиент занг задаги, як худо хоҳад, баъд аз соли нав, баъд даҳмораи Москва меояд, бояд биём шаҳри Тузремон. Ҳамун ними Султонободеш гуфтак, ба фикрам, о, Султонобод гуфт. Ҳамун ним бояд биём. Бачакҳо, ҳам як канали акай Рустам дар бачакҳои навдаромадагӣ ҳама каса медорем, як подписаться мекунем по-братски. Рамазон, хонаи ман Фархор да, акаҷон, ман Фархорам, дар Фархор зиндагӣ мекунам. Рост мегӯ, братан, як духта эфир кунад, ҳама каса лайк мемонанд, медроянд, ҳами камен шапак, сообщение шапак мекунанд. Яке ҷа мужикҳои ай ҳамаашон миннатдорам, ба худо. Ширин, алайкум ассалом. Созӣ, апай Ширин. Алайкум ассалом, Одинаҳмад Дунева. Алайкум ассалом. Шукронаи Аллоҳ, сӯзи тенҷи, ака, худат. Меҳнат шараф аст, ба фикрам, ссылка мондагия канал дора, бародаро, акай Рустам да меҳнат шараф аст, ида секретои ҳисобида ҳама каса медорем, по-братски як дастгирӣ мекунем. Мешавад, шукронаи Аллоҳ, созӣ, апаҷон, хубӣ, саломатиҳо хуб? Мо, шукри худо, ба дам дуои шумо гаштаистем, подписчикҳо. Бачакҳои навдаромадагӣ ҳама касами лайки главный ра монен, иншоалло, ки сада вақаб мекунем. Тоҷикбача, гап надорум, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат барои дастгирӣ. Шуд, ҳамин заряд телефони ман камкам подводить кеса, як заряда бизанам, ки нам бира бо. Раҳмат, апай Ширин, зинда бошӣ, апаҷон. Салому алайкум, ҳама каса по-братски медорем, дастгирӣ мекунем. Ҳамин лайки главный мон 77 ашид, иншолло, ки 100 мешава, иншаалло. Ва акай Рустама ҳама каса медорем, по-братски я дастгирӣ мекунем. Майли, хуб, апай Фархунда, Худованд нигаҳбонат боша, паноҳат ба Худо, бо камкам хабармон бигӣ. Нӯҳ нафар мондем, бачако, ку ҳама каса як овозтона бубуронем. Нӯҳ кас мондем. И акай Рустам канал дорад, канали тарбиявӣ дошта. Бачако, кадомит хоҳишманден, марҳамат, бидонем, подписаться кунем, бо хубтар мешавад. Рекламаи Раҳим да, брат, сум додагӣ нестам. Ӯ акай ба хотири яке вазъиятам медонад, гуфти гапҳо шиноса, ба ҳамин хотир реклама кардагия бепул, братан. Шӯҳрат Расулова, ки ҷои кам низми, акаҷон? Боду ҳавои ватан, акаҷон, 100%-а. Як кам тарак погода, як рӯз, 2 рӯз абр мекунад, дигар афтобай как нандай, гармай, оли хунукӣ конкретно накардай. Бачакҳои навдаромадагӣ, ай ҳамат хоҳиш мекунам, лайки главный ра бимонед, илтимос да, бо беҳтарин мешавад. Реклама шумо мегиред? Реклама чира реклама кунам, акаҷон? Ман худам ба реклама якай Раҳим соҳиби 1000 подписчик шидам. Иншаалло, Худо хоҳад, як ояндаода мекунем реклама, як подписчик омон бихеза. Азизулло Ҳалимов, ман ай камнизам. Созӣ, брат, ай ки ҷои кам низмӣ? Э, братҷон, тоҷикбача, биёй Фархор замги, беҳтаринай, ба худо, халқи Фархор. Ха, як панҷ панҷа як хел нест, не ки бисёрш хубтарай. Стар ТЖ канал та сообщество ам гирён шава, иншаалло, сообщество да рекламаш мекунам, проблема нестай. Чанд подписчик дори, ака? Бачако, ҳама каса навдаромадагиҳо, лайки главный рамоне. Нав 78 шидема, ҳафт одам, 10 кас даромадаг, одами нав, лайки главный ра намондаем. По-братски медорем, лайка мемонем, бачако. 100 подписчик дорӣ? Иншаалло, ба Худо, акаҷон, ман ай панҷ шаш подписчик то 60 сара хестам, 2 моҳ дар 60 подписчик мондам, ганда дилмонда шида будам ай канал, не ки оста оста Худованд худаш аввала, баъд бо дастгирии акай Раҳим, иншаалло, ки результат дод канали мо. Худо хоҳад, як подписчик о ҷоша бигирад, тоғрӣ шава, акаҷон, иншаалло, рекламаш мекунем. Камтарак тоқат кун, мешава ҳамаш. Победа, Азизулло Ҳалимов, ай ки ҷои Победаи, брат? Азизулло, Азизулло, ай Победа. Я Шӯрқал, ҳей, ма Шӯрқал, зинда бош. Шӯрқал дар замин доштам, ай алаф кашиданам, бовар кун, миёнам канда буд. Аз Стар ТЖ ҳеҷ вақт дилмонда наша. Аввал Худованд худаша, ҳамин бӯи умед ба Худованд бигӣ, иншоалло, навигарӣ ки мешава ҳамаш. Рост мегӯяд, эй тоҷик бача, банда ба умеда, шайтону умед, гапаш 100% ҷон дорад. Раҳмат, Юсуф Салохов, раҳмат, раҳмат, азор раҳмат. Иншаалло мешава, иншаалло дастгирит мекунем, ака. Номерои ватсапи ман да бинависон, иншаалло дастгирит мекунем, результат метаҳад. Азиз, а бача азиз, сози хубӣ, саломатиҳо хубай? Чӣ ҳол дорӣ, дар ки ҷоакҳои гуфтанд Москва, дар Москва рафтай? Ба худо шогирд дар кор май, просто ки ҷодаи худат меҳнат шараф, ки ҷодаи шогирд дар кор май, конкретно шогирд дар кор май. Агар кортун бошӣ, мегирем шогирд, чиба намегирам? Бачакҳои Фархор, ҳама касаем ҷода бошед, на дастгирӣ мекунем. 82 ташид, бачакҳои навдаромадагӣ, илтимос, ҳам лайки главный рамонем. Бачакҳои навдаромадагӣ, ҳам лайки главный рамонем, беҳтарин мешавад. Салому алайкум, ҳақиқати мо суҳбат дорем. Акаҷон, ман Сафархоном, ай номам Сафархон, ай Фархор. Акаҷон, телефоном кам тарак проблема дора, хидмат нишонтии проблема нест, ака. Азиз, чӣ ҳол дорӣ, азиз? Саломатиёт хубае? Ки ҷодаӣ? Ҳазор раҳмат, Юсуф, ҳазор раҳмат, лайк монда бошӣ. Эй, зинда бошӣ, васош, зинда бошӣ. Ба худо, хуш омадӣ, биёй бари боло, чорта чақчақ кунем. Ба худо, ҳама каса як ҷамъ гирчем. Телефони ман камтар хирай, бародаро, инаво экран шикастагиай, что-то не то ишон метаҳад. Азиз, тарафҳои ғарибиё медонам, ғарибӣ даи, ки ҷои Москва даи? Ҷиянчаҳо мешавад, шукронаи худо, созанд. Тинҷа даву хона будам, ҳамоли бедоранд, гиря доранд. Хесими хона эфиркунӣ омадам. Як черепной дора, камкам шабо ғам метаҳад, соз хоб намекунад. Восточная кухня, короче, чи табон, ссылкаи канал табон, бидроян бачаҳо, иншаалло дастгирӣ мекунанд. Реклама, короче, бимон, медроян, подписаться мекунанд. Меҳнат шараф аст, панод ба худо, ака, барори кор, иншаалло дастгирӣ мекунанд. Ссылка тамом, иншаалло дастгирӣ мекунанд бачаҳо. Бачаҳои ман ҳастани се нафарҷон, ина, короче, чормоҳагиро тамом мекунанд сиюмда, худо хоҳад. Восточная кухня да, бачаҳо, ҳама каса по-братски медорем, як дастгирӣ мекунем. 12 нафар ҳамҷа будагӣ, 10-та тақалан бидорем, подписаться кунем. Ҳам як пашкада беҳтарин чизо дорам. Ҳамин зани ман бисёр вақт видеои ҳамин апара тамошо мекунад, хеле пухтупаза ёд гирифтагиай. Тоҷибача рост мегӯяд. Иншоалло, пага то рӯзои дигар, пага, худо хоҳад, шаҳр мерам, телефона алиш кунам, телефони нав қати я прожектори дигар бигирам, қати стойка, иншоалло рӯшанӣ шавад, бо результат метаҳад. Ба худо, видеои худта бисёр тамошо мекунад, хеле пухтупаза видеои худат ёд гирифтагиай. Стар ТЖ, зинда бошӣ. Аз синфи як рафтиста боша, беҳтарин. Ман бачаҳои ман нав чормоҳагиро тамом мекунанд. Танашон сиҳат боша, иншоалло мешава майда майда. Тоҷикбача япашка, ба фикрам, ки шу дора. Ба Тоҷикистона биё, ба Фархора, иншоалло занат меёбем, проблема нест. Бачако, 12 кас чинем. Иншаалло, ҳазор раҳмат калон, иншаалло, Худованд худаш додагон, иншаалло, нигаҳбонаш мешавад, соғ саломат, иншаалло, ки калон мешавам бо. Рост мегӯям, Ҳасанаш ба худ тарик ҳам черепной дорам, ҳам ганда тарик гулаки таги золотчопай кам тарак ҳамин рӯшанӣ шава ё ки овоз бубуря, вообще хоб намекунад, худша девона мекунад. Ай вағаса то дастта нагириш, хаб намекунад, ӯ чӣ накунӣ. Фарқ надорад, говорада яки ҷой да боша, обязательно ӯро мешкоӣ, даста дақиқа фурӯш мегардонӣ, баъд хаб мекунад. Худованд шуморо, подписчико, ҳаматона соҳиби дугоник бигардонад. Ҳаматон Худованд соҳиби дугоник шед. Бачакҳои навзангирифтагиро тем боли тезтарак соҳиби дугоник бигардонад, ай аблава халос шаванд. Алайкум вассалом. Хуш омадӣ, апаҷон. Ай канали акай Раҳим даромадӣ, ҳазор раҳмат. Акай Раҳим дам шумодам барои дастгиритон. Фарзона, хуш омадӣ. Ссылкаи ҳамин канали апара ҳама каса медароем, як дастгирӣ мекунем. По-братски подписаться мекунем, бародаро. Бародаро, апаву хоҳаро, ҳама каса медорем, ҳамин васточная кухня да як дастгирӣ мекунем. Бо хубтар мешавад. Гап нест, брато, ҳазор раҳмат калон, ай ҳаматон миннатдорам барои дастгиритон. Светҳои мо мурда, бачако, паноҳи ҳамат ба Худо, Худованд нигаҳбонтон бошад. Иншаалло, тез тез эфир мекунам, ҳар шаб эфир мекунам айҷайса. Светҳои мо мурдам, хеле торикая. Чақчақ кунед, оли то заряд телефону мурдана. Гап нест, тоҷикбача, зинда бошӣ. Худованд қувват дута, барори кору дута дар хунукиё. Номерои 901 10 18 14 дар WhatsApp да бинависон, Star TJ. Иншаалло, видеота медорам, ҳозир тамошо мекунам, бо як бинависон, ссылка тароӣ ки бо дар уҷа тинҷтарак тамошош мекунам. Барои ҳозир телефонам 7% дорад, то мурданаша эфира сар метам, баъд медорам сар, Худо хоҳад, тамошош мекунам. Светҳои мо мурд. Гап нест, тоҷикбача, зинда бошӣ. Номерои ман 901 10 18 14. 901 10 18 14 номерои ман. Имо, WhatsApp, Viber, Telegram ҳамаи чӣ дорам. Метавонем бинависонем. Хизмат даем, бачако. Скринш кардем ина, братан. 901 10 18 14. 901 10 18 14. Ҳазор раҳмат, Шӯҳрат. Шӯҳратҷон Расулов, ҳазор раҳмат калон. Шумо дам дугоника насиб гардона ба ҳар як шумо. Ғарибон ТЖ, бародар, ман дар Фархорам, дар Фархор зиндагӣ мекунам. Бачакҳои навдаромадагӣ, ҳами ку ҳами лайк главный рамоне, садам нашинем, 85 мешем, иншоалло. Ҳова мегафоне, братан. Гап нест, Муҳаммадсаид, гап нест, ҳазор раҳмат, ба Худо гап надорам, мужики, ҳазор раҳмат калон. Ҳамаша подписаться карда бошӣ, бо ҳами камечо нависонда бошӣ, айнои ман бо беҳтарин мешавад. Марам ҳамон бародаро дастгирӣ карданд. Гап нест, ҳазор раҳмат. Ҳова, акаҷон, ягон заказ шавам, мерам, чӣ ба не, мерам, акаҷон. Ҳова, ҳова, номером ҳами ай 901 10 18 14. Ва ина, худо хоҳад, пага бега бояд шаҳр бирам, гулпартоӣ заказ шавам, мерам. Ака, як хона неву, се-чор хона шавам, мерам обязательно. 84-ум лайк. Бахтиёр, гап надорам, зинда бошӣ, бародар. Бачако, ай ҳамат бахшиш мепурсам пешакӣ, ба хотири ки 2% гамон телефони мара ҳозир номурда, ман ҳамин эфирма сохранить кунам. Зинда бошен, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Паноҳи ҳамат ба худо, бачако, ҳамада шаби хуш. Паноҳи ҳамат ба худо, шаби хуш, бачако, ғарибо, ҳамата Худованд нигаҳбон боша. Ҳазор раҳмат, восточная кухня, ҳазор раҳмат калон. Майли, хоб, паноҳтон ба худо, бародаро. Ҳамин эфирро успеть кунам, сохранить кунам, беҳтарин мешавад. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ай ҳамат миннатдорам, гапатон надорам, ба худо. Номи ман Сафархонай, брат. Бо як борга бахшиш, 1% гамон, 30 секунд пас мембра эфири ман, успеть кунам, сохранить кунам. Паноҳтон ба худо, бародаро. Кадоме чӣ бошӣ, видеода бидиро, бо номерома бигӯ, ватсап да бинависом, бо гап мезанем, чашақ мекунем. Фирӯз, алейкум ассалом, сози хуби, додар, саломатиҳо хубай? Телефон 2% гамонда, зарядиш ба фикрам мембра. Чӣ ҳол дорӣ, саломатиҳот хубай, додар? Бахшиш, Фирӯзҷон, телефони ман 2% дорад заряд, номурда ҳамин эфирро сохранить кунам. Бо як борга бахшиш, бачако, паноҳи ҳамат ба худо, ало даем. Худо хоҳад, пага бо эфир мекунам.